ҳамкориҳои мутақобилан судманди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо шарикони рушд дар замони соҳибистиқлолии мамлакат дар сатҳи баланд роҳ монда шуда дар миқёси кишвар як қатор тарҳҳои хурду бузург амалӣ гардиданд. раиси вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ёдгор файзов дар оғози мулоқот меҳмононро ба вилоят хушомадед гуфта ба таври муфассал дар мавриди рушди иқтисодиву иҷтимоии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон маълумот манзур намуд. иброз дошт ки дар шароити кӯҳистони бадахшон дар баробари дигар соҳаҳои ҳаётан муҳим рушди соҳаи кишоварзӣ аз ҳар ҷиҳат муҳиму самарабахш арзёбӣ намуд, зеро бо равнақ додани ин бахш метавон дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ниёзи аввалия саҳми бориз гузошт. дар баробари ин вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон яке аз маконҳои тамошобоби дунё ба рафта густариш додани рушди сайёҳӣ дар ин минтақаи мамлакат аз манфиат холӣ нест, зеро сайёҳони ҷаҳон ба василаи истироҳату табобат аз чашмаҳои шифобахши вилоят ва кӯҳҳои сарбаланду осмонбӯс ва ҷойҳои таърихиву фарҳангӣ дидан намуда ба зами ин бо як ҷаҳон таасуроти нек ба ватани худ бармегарданд. ин аст ки давоми чанд соли охир дар ҳудуди вилоят марказҳои хизматрасонӣ фаъолияти назаррас доранд, вале дар робита ба хуруҷи пандемияи коронавируси нави COVID-19 воридшавии сайёҳон ба вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон низ коҳиш ёфт. хушбахтона вазъи иқтисодиву иҷтимоии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон нисбати солҳои пеш ба маротиб беҳтару хубтар гардида, бо дастгирии пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳамкориҳои мутақобилан судманд бо шарикони рушд минбаъд низ раванди созандагиву ободонӣ идома хоҳад ёфт. зимни мулоқот роҳбарияти вилоят бо шарикони рушд оиди амалшавии як қатор пруҷаҳои сармоягузорӣ табодули андеша карданд. зикр шуд ки бо дастгирии дафтари Швейтсария дар ҷумҳурии тоҷикистон рӯзҳои наздик лоиҳаи устувории шаҳри Хорух низ ба маблағи зиёда аз $10 миллион татбиқ хоҳад гардид. дай дафтари номбурда дар тоҷикистон аз ҳамкориҳои худ бо ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон изҳори миннатдорӣ баён намуда оиди табиати шигифтангези боми ҷаҳон ва маконҳои таърихиву тамошобоби вилоят таассуроти нек баён дошт. дар робита ба хуруҷи бемории COVID-19 ки ба иқтисоди давлатҳои дунё бетаъсир намонд, он нуқта таъкид шуд ки ҷумҳурии тоҷикистон ба ин нигоҳ накарда бо кӯмаки бевоситаи давлату ҳукумат ва дастгириҳои шарикони рушд ин маризиро бидуни мушкилот паси сар намуд. намояндаи Бонки ҷаҳонӣ зимни мулоқот арз дошт ки мо дар асоси нақшаҳои таҳризишуда корҳои сохтмониро дар пули мошингузар дар болои дарёи Ғунд оғоз хоҳем намуд. зимни мулоқот ҷонибҳо оиди амалшавии лоиҳаҳои мухталиф дар самтҳои гуногунро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. баъд аз мулоқот бо раиси вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ёдгор Файзов ҳайати меҳмонон аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар бинои театри миллӣ ки барои 1000 ҷойи нишаст сохтанаш дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад шинос гардиданд. дар бунёди бинои театри миллӣ нақшу нигори милливу аврупоӣ аз ҷониби устоҳои чирадаст дар сатҳи баланди касбӣ ҳаққоқӣ шуданд ки таваҷҷӯҳи ҳар як бинандаро ба сӯи худ ҷалб менамояд. масъулини соҳа ба шарикони рушд оиди истифодаи маҳсулоти ватанӣ дар бунёди ин иншооти азим маълумот дода иброз дошт ки вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон имконият дорад ки бо истифода аз сангҳои ороишии маҳаллӣ маҳсулоти ватаниро тавлид намояд. айни ҳол фисади зиёди корҳои сохтмонӣ дар бинои театри миллӣ анҷом дод. дар арафаи 29-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода хоҳад шуд.